салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шараф Медиа. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамонҳои филми ҷанговар Берг Октай яъне майор Кан ба шумо маълумот диҳем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментариё фикру ақидаҳоятонро нависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали мо обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои дастгирии ҳаматон ташаккури зиёд ба шумо тамошои ба фароғат хоҳонам. ҳунарманди турк Берг Октай 28 октябри соли 1982 дар шаҳри Анқараи Туркия ба дунё омадааст ва ҳаёти кӯдакиашро низ дар он ҷо гузаронидааст ва инчунин мактаби миёнаи он ҷоро низ хатм кардааст. ӯ солҳои 2000 то соли 2006 бо ҳайси модел кор кардааст. инчунин зиёда дар 100 намуд намоишҳо иштирок кардааст. дар моҳи июни соли 2014 Берг Октай ба Париж сафар мекунад ва дар он ҷо касби модели худро идома медиҳад. пас аз он муддате ба Милан рафта дар он ҷо зиндагӣ мекунад ва инчунин дар он ҷо дар намоишҳои мӯд дар Токио, дар Дубай, Москва иштирок мекунад. ӯ ба чунин танғаҳои машҳур ба монанди Ферси Гуки Прада кор мекунад. соли 2007 ӯ ба Туркия бармегардад ва таҳсилашро дар донишгоҳи шаҳри Анқара дар факултети муҳандисӣ геология дохил мешаваду ва бо муваффақият хатм мекунад. бо бастани шартномаи Боэр-Лер филм Берг Октай дар иҷрои нақшҳои филмҳо оғоз мекунад. ва қадаш бошад 191 сантиметр ва вазнаш 79 килограмм мебошад. аввалин бор ӯ дар соли 2006 ӯ дар силсилафилми Арка сокаклары нақшоварӣ кардааст. мегузарем ба филмҳо ва силсилафилмҳое ки Берг Октай ҳунарнамоӣ кардааст. Берг Октай соли 2006 ӯ дар филми Арка сокаклары нақшоварӣ кардааст. аз соли 2007 то соли 2008 ӯ дар силсилафилми Татли Бела Фадиме ҳунарнамоӣ кардааст. аз соли 2008 то соли 2012 ӯ дар силсилафилми Акасия Дурағӣ бо тахаллуси Пайраз нақшоварӣ кардааст. аз соли 2013 то соли 2014 ӯ дар силсилафилми Беним ҳала умудунвар нақшоварӣ кардааст. дар соли 2014 бошад ӯ дар силсилафилми Ашктан Каҷилмаз бо тахаллуси Октай нақшоварӣ кардааст. аз соли 2015 то соли 2016 ӯ дар силсилафилми Илишки Дуруму бо тахаллуси Каришк нақшоварӣ кардааст. соли 2017 бошад ӯ дар яке аз силсилафилмҳои машҳур бо номи Савашчӣ яъне ҷанговар бо тахаллуси Кан нақшоварӣ кардааст. соли 2018 бошад ӯ дар силсилафилми Ясак Элма нақшоварӣ кардааст. дӯстони азиз, инак мо ба анҷоми барнома расидем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментариё фикру ақидаҳоятонро нависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали мо обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои дастгирии ҳаматон ташаккури зиёд. хайр то барномаҳои дигар. худоёр мададкоратон бод. салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шараф Медиа. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамонҳои филми Шавкати Мурғпарвар Эсин ба шумо маълумот диҳем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментариё фикру ақидаҳоятонро нависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали мо обуна шавед ва дӯстони худ даъват намоед. барои дастгирии ҳаматон ташаккури зиёд. ба шумо тамошои ба фароғат хоҳонам. Башак Парлак 3 ноябри соли 1989 дар шаҳри Истанбули Туркия ба дунё омадааст ва ҳаёти кӯдакиашро низ дар он ҷо гузаронидааст. Башак Парлак ҳунарпеша ва модели турк аст.
башак парлак соли 2007 бо романи роза аз фикривина ва сипас сериали серче дар соли 2018 ном баровардааст, ки дар ин нақши асосиро бозидааст. дар соли 2017 ӯ дар Самсун нақши Сенро бозид, аммо аз сабаби рейтингҳои паст серия дар қисми 18 ба финал баромад. вай инчунин дар байни солҳои 2017 ва 2018 дар силсила филми Шавкати Мурғпарвар бо тахаллуси Эсин нақшофарӣ кардааст. мегузарем ба филмҳо ва силсила филмҳое ки башак парлак нақшофарӣ кардааст. башак парлак соли 2003 дар силсила филми Залим нақшофарӣ кардааст. дар соли 2004 бошад дар силсила филми Буюк Булашма нақшофарӣ кардааст. дар соли 2005 бошад ӯ дар силсила филми Эмрен Комтанум ҳунарнамоӣ кардааст. аз соли 2006 то соли 2007 дар силсила филми Докторлар нақшофарӣ кардааст. соли 2009 бошад ӯ дар силсила филми Айгун Адин бо тахаллуси Айгун нақшофарӣ кардааст. соли 2011 ӯ дар силсила филми Сират нақшофарӣ кардааст. солҳои 2011 ва 2012 ӯ дар силсила филми Ямак Аҳмед ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2014 бошад дар силсила филми Севзам Алабара бо тахаллуси Севзам нақшофарӣ кардааст ва боз дар силсила филми Бугнан серияше нақшофарӣ кардааст. соли 2015 ӯ дар силсила филми Бир Денис Кеҳшӣ нақшофарӣ кардааст. соли 2016 бошад ӯ дар силсила филми Киш Деҳмешӣ бо тахаллуси Башак нақшофарӣ кардааст. аз соли 2017 то соли 2018 дар силсила филми Шевкет Ерендер яъне Шавкати Мурғпарвар бо тахаллуси Эсин нақшофарӣ кардааст. дӯстони азиз, инак мо ба анҷоми барнома расидем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидататон ро нависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали мо обуна шавед ва дӯстони худ даъват намоед. барои диққататон ташаккур. зиёд хайр. то барномаҳои дигар. худо ёр мададгоратон бод.